шунавандагон ва мухлисони футбол, то саршавии бозии даври ҳафтум ки дастаи хатлони шаҳри Бохтар бо тими Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ ба майдон мебарояд. ҳамагӣ чанд соати дигар боқӣ мондааст. бозии ин дастаҳо дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри Бохтар сурат мегирад ва чӣ тавре ки шумо дида истодаед, ин варзишгоҳ барои қабули бозӣ пурра омода аст ва дар сатҳи хеле хубам қарор дорад. ёдовар мешавем ки дастаи хатлон дар варзишгоҳи хонагии худ то ҳол шаҳди ғалабаро начашидааст ва умедворем ки дар ин бозӣ футболбозони хатлон як бозии хубу ҷолиб нишон медиҳанд. ҳамин дирӯз дар варзишгоҳ бозии ҳайатҳои ҷавонони ин дастаҳо сурат гирифта буд ки дар натиҷа ҷавонони дастаи хатлон бо ҳисоби 2-0 дастаи рақибро шикаст дода буданд ва бозии имрӯзаро айни ҳол мо чӣ тавре ки дар табло дида истодаем ба шумоам нишон медиҳем. аллакай пешгӯӣ карданд мухлисон ба фикрам 4-2 ба фоидаи дастаи хатлон. мухлиси кадом дастаи хатлон? бозӣ ба фикри ту чанд мешавад? 2-0. куҷо ғолиб мебинад? хатлон. голоро ки мезанад? акай Нурик Самат. гап нест. иттилоъ расид ки дар ин бозӣ мухлисони фан-клуби тими миллии кишвар, яъне топ мухлисони футболи тоҷик ширкат меварзанд ва интизор аст ки бозии имрӯза дар сатҳи хеле ҳам баланд сипарӣ гардад. ассалому алайкум мухлисони футбол вилояти Хатлон. имрӯз мо дар бозии Хатлон иштирок дорем. Хатлон ва Куктош. ай ҳамаи мухлисои вилояти Хатлон хоҳиш мекунем ки биёин якҷоя мухлисӣ кунем. баъд дар ҳамонҷо мо 5 та мухлиси беҳтарина ҷудо мекунем дар бозиҳои Истиқлол байналмилалиёда ё ки бозиҳои сборни Тоҷикистонда 5 та футболкаи сборни Тоҷикистон падарка мекунем. ин чиста айноми балечкои Тоҷикистон. биёин амакаса тамошо кунем, истироҳат кунем. ана ага бозори баъд хоб мекунем. зинда бошем, сарбаланд бошем мухлисои футболи тоҷик. мухлисони гиромӣ, ҳоло дастаи Хатлон барои тамрин ба майдон баромад. чӣ қадр ки дида истодаед, мухлисон дастаи Хатлонро дастгирӣ карда истоданд. ҳаво ҳам барои бозӣ бисёр ҳам мувофиқ шуд. дар аввал хело гарм буд ва мухлисон ҳам як ба майдон ворид шуда истода дастаҳои худро дастгирӣ кард. дастаҳо дар майдон ҷамъ шуданд барои дастгирии дастаҳои худ. дастаҳо аллакай омодаанд барои ба майдон баромадан. ҳамагӣ хуштаки довари марказро интизоранд. инҷо мухлисон бо дар даст бо шиёрҳои худ ба мухлиси
футболбозон омаданд. бинандагони гиромӣ ҳоло дастаи хатлон бинандагони гиромӣ бо пай қадами мухлисои фан-клуби тими мунтахаби кишвар дастаи хатлон аввалин голи худро ба ҳадаф расонд. Саъди Исмоилов гиромӣ бозии имрӯза воқеан як бозии хеле диданиву хотирмон аст. ҳамаи мухлисон аз Саъдӣ даъват ба амал оварда истоданд ки лаҷоми мухлисиро ба даст гирад. воқеан ӯ метавонад ки мухлисонро аз дунболи худ равон созад. як мухлиси бисёр бо таҷриба ҳам ҳаст. Сорбон Афғон як ҳолати стандартӣ дар назди дарвозаи Кӯктош. ҳоло мебинем ки Фирдавс Алиназаров аз ин партофта чӣ гуна комбинатсия зарбаи кунҷӣ инҷо мухлисон гол талаб доранд аз дастаи худ. Фирдавс Алиназаров Фирдавс тӯпро аз аут ҳаво медиҳад. дар Тоҷикистон шояд ӯ дар баробари Фирдавс ҳеҷ бозингаре набошад ки тӯпро ин қадар дур ҳаво диҳад. дастаи хатлон дар бозии қаблӣ аз партофти ӯ як гол ҳам ба ҳадаф расонда буд. партофти ӯ ҳолати бисёр ҳам хавфнок буд. пироҳани тими миллии кишвар соҳибони худро пайдо кард. ана тӯҳфа ба наврасон яъне ба ояндагони миллат тақдим карда шуд. ҳоло мебинем ки Шуратшонов тӯҳфаҳоро тақдим карда истодааст. خطلون اشتراک داشتیم 5 تا مخلص بهترین در همین جای ندیدستین فوتبالکا نام ما پدرکا شتون نگاه بزنیم شدا فوتبالکا بازی تاجیکستان در بازی تاجیکستان گشتیم سینما در بازی تاجیکستان دعوت میکنیم انا کوشش میکنیم که در بازی آینده دیگر کودکان پدرکا کنیم. زنده باشین سلامت باشین. همه کسی ابر تبریک زنده باشین. یا چاچا کاملا بدون نورمال ده یا چاچا یا بابا کیش ساده نکردید اما تره
чикоди ай хелия